ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тилоти ахборо манзури шумо менамоем. Пойтахти Тоҷикистони зебоманзар шаҳри дилорои Душанбе нигини тоҷи миллат аст. рушду пешрафти бесобиқаи пойтахти кишвар ки раванди созандагиҳо ва давраи муосири шаҳрсозӣ унвон мегардад, Душанберо чун шаҳри ҳамешасабз, макони сайру сайёҳат ва пойтахти амнтарин муаррифӣ кард. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкорони мо. Душанбе шаҳрест дар оғӯши гулҳо сабзухӯрам барои зиндагии созгор ва муҳити мардуми осоишта. қоматафрохтани биноҳои баландошонаи муосир ва гулгаштҳои муаттар симои пойтахтро ба таври назаррас дигаргун кардааст. дидани чунин манзараҳо ба кас рӯҳу илҳоми тоза бахшида, ҳар бинандаро ба фардои нек умеди тоза мебахшад. имрӯзҳо дар боғҳои фарҳангу фароғатӣ ва гулгаштҳои шаҳри Душанбе шумораи зиёди сокинон ба назар мерасад, ки бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот дар кӯчаҳои шаҳр қадам мезананд. имрӯз Душанбе ба як маркази калони сиёсӣ, фарҳангӣ ва иқтисодии кишвар табдил ёфта, ҳар гӯшаи он аз пешрафт ва созандагии сокинонаш дарак медиҳад. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва саъю кӯшишҳои бемисли раиси шаҳри Душанбе, муҳтарам Рустами Эмомалӣ, пойтахти ватани маҳбуби мо рӯз то рӯз рушду тараққӣ намуда, таҷассумгари ободиву сарсабзӣ, рамзи сарфарозӣ ва дилбастагии мардуми Тоҷикистон ва ҳаёти зебо гардидааст. ободии Душанбе хеле ба суръат обод шуда истодааст. ҳатто ки баъзе кӯчаҳо агар мо як моҳ наравем, дуюм моҳ равем, аллакай гум мекунем ки оё ҳамин кӯча пештар вуҷуд дошт ё не. ҳамин қадар ба суръат тағйир ёфта истодааст. имрӯзҳо Душанбеи ҳамешасабзу ҳамешабаҳор намои таъриху тамаддуни воқеии тоҷиконро дар симои Тоҷикистони муосири соҳибистиқлол ифода менамояд. Душанбе на танҳо пойтахти кишвар, балки хонаи умеду тамоми тоҷикони дунё буда, дар он намояндагони халқу миллатҳои гуногун дар оғӯши бародарию ҳамдигарфаҳмӣ осоишта зиндагӣ менамоянд. рӯз то рӯз симои пойтахт ба кулли дигар мешавад. бибинед ки аз кӯчаю хиёбонҳо гирифта то гулгашту то боғҳо ҳама ҷо сарсабз хуррам, ин қадар наҳолҳои сарсабз, ин қадар гулҳои рангоранг ва ин қадар биноҳои сарбафалак кашида ҳусни шаҳри Душанберо боз пуршукӯҳтар мекунад. бар замми ин бибинед ки худи рафтори инсонҳо, рафтори сокинони пойтахт чӣ қадр тағйир ёфтааст. тарзи либоспӯшӣ, тарзи суҳбат, тарзи муоширати сокинони пойтахт ҳам ба инсон як рӯҳу тавони хеле хуб мебахшад. Душанбе тарҳи бузургтарини шаҳрҳои ҷаҳонро ба худ мегирад, ки воқеан ҳамчун падидаҳои бузурги фарҳанги шаҳрдории мо машҳури дунё мегардад. акнун пойтахти кишвари азизи мо ба шаҳри умеду орзуҳо табдил ёфта, аз шаҳрҳои замонавӣ ва пешрафтаи ҷаҳон ва макони дилфиреби ҷаҳонгардон гардидааст. ҷумҳурии Тоҷикистон бо зарфиятҳои зиёди сайёҳӣ мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳону ҷаҳонгардон қарор гирифта, таи солҳои охир аз лиҳози имконияти васеъи сайёҳӣ ба монанди сайёҳии экологӣ, табобатӣ, кӯҳнавардӣ ва истироҳатӣ дар минтақа ва ҷаҳон ҷойгоҳи намоёнро касб кардааст. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. масъалаи рушди соҳаи сайёҳӣ аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ дар маркази асосии таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, то ба имрӯз дар ин самт дастовардҳо назар расанд. дар 9 моҳи соли ҷорӣ зиёда аз 44 000 сайёҳони дохиливу хориҷӣ аз имконияту зарфиятҳои сайёҳии вилояти Хатлон дидан намуданд. вилояти Хатлон бо ёдгориҳои бостонӣ, таърихи кӯҳан, табиати зебову афсункор, гиёҳҳои шифобахшу чашмаҳои мусаффо, меваҳои шаҳдбор ва ҳавои форамаш дили ҳазорон сайёҳи хориҷиро тасхир намудааст. шаҳри бохта таи солҳои соҳибистиқлолии кишвар қабои тоза ба бар карда, марҳила ба марҳила пешрафтаву диққатҷалбкунанда мегардад. тамоми гӯшаву канори шаҳр бо гулҳои мавсимӣ ва бо тарҳи гуногун зебову назарабо гардида, ҳангоми шабона барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон низ мусоид мебошад. дар партави сиёсати созанда ва бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат тадриҷан рушд ёфта ба натиҷаҳои назаррас ноил мегардад. боиси хушнудист ки 11 мавзеи таърихиву фарҳангии
ولایت ختون یک باره به یونسکو سال 2025 داخل گردید که این در شهر ناحیه‌های جلالدین بلخی، ناحیه وخش، ناحیه دنغره، ناحیه خوالینگ، ناحیه فرخور و ناحیه وسیع جایگیر هستند. در شرایط جهانیشوی ساحه سیاحی موقع استوار کسب نموده با شغل دوست داشته و دائمی مردمان سیاره مبدل گردیده است. با شرافت استقلال دولتی و تشبث و اقدامات نجیب و سازنده رهبریت عالی کشور، امروز شهر بختر به شهر مورد توجه سیاحان خارجی تبدیل یافته است. Видно, что таджики очень гостеприимный народ, всегда стараются нас вкусно угостить, богатые угощения, очень радушно интересуются всегда, все ли нам нравится. имконияти васеъ барои сайру саёҳат ва истироҳату фароғат таи солҳои охир бо диди муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯзи ҷаҳон муҳайё гардида, таҷдиди инфраструктури зарурии соҳаи саёҳӣ дар шаҳр бо маром идома дорад. тибқи нишондиҳандаҳои оморӣ, ташрифи саёҳони хориҷӣ ба шаҳри Бухтар нисбат ба солҳои қаблӣ имрӯзҳо ба маротиб зиёд гардидааст. шабонгаҳ, манораву иморат, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, фаввораҳои шуху дилангез, биноҳои баландошиёна ва кӯчаву роҳравҳо бо чароғҳои замонавӣ ва рангомезии хос табъи ҳар бинандаро болида мегардонад. фазои ором ва хушнудии сокинон мояи таваҷҷӯҳи эътимоди оламиён гардидааст. симои Бухтари муосир комилан диққатҷалбкунанда буда, зебогиҳои он чун мӯъҷизаҳои табиӣ дилхоҳнафарро мафтун мекунад. Саидшоҳ Ашурализода, Искандар Саидзода, шаҳри Бухтар, ахбор. дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи ҷаббор расулов ҷамъоварии ҳосили пахта, шолӣ, кишти такрорӣ ва меваҳои хурмо, анор, биҳӣ идома дорад. маълумоти тару тозаи кишоварзӣ қисман, яъне маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ қисман барои таъмини аҳолӣ ба бозор истифода шуда, қисми дигар дар анбору сардхонаҳо захира карда мешавад. гузориш дар ин хусус. кишоварзони ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳияи ҷаббор расулов бо мусоид будани шароити кору фаъолият, таъмини оби полизӣ, дастрасӣ ба техникаю нуриҳои минералӣ, дар истифодаи замини хоҷагиҳо, заминҳои президентӣ ва қитъаҳои наздиҳавлигӣ масъулияти баланд зоҳир намуда, давоми фасли сол аз 2 то 3 ҳосил ба даст меоранд. масоҳати умумии заминҳои корам зиёда аз 2000 гектарро ташкил дода, дар кишти аввал сабзавот, картошка, ҷуворимакка, дигар номгӯи зироатро ба роҳ монда, дар кишти такрорӣ бошад карам, сабзӣ, серпиёз анҷом доданд ва имрӯзҳо ҳосил омода ва ҷамъоварии он идома дорад. дар ин баробар ҳосили боғҳо низ фаровон буда, раванди ғуничини ҳосили хурмо, фаровонии он бозгӯи баракати кори пурсамари деҳқонон аст. ҳосили хурмо дар боғҳои ҷамоати деҳоти деҳмой аз ҷониби аъзои хоҷагиҳо ҷамъоварӣ шуда, барои давраи тирамоҳу зимистон дар сардхонаҳои нигоҳдории маҳсулот захира карда мешавад ва қисман баҳри таъмини бозори истеъмолӣ истифода мегардад. дар ин рӯзҳои мавсими фасли сол дар хоҷагиҳое ки ба шолипарварӣ машғуланд, дарав, хирманкунӣ ва ба анборҳои нигоҳдорӣ интиқол додани шолӣ вусъат дорад. ин кор тариқи техникаи даравкунанда, нақлиёти боркашон ва дигар воситаҳои зарурӣ ки барои давраи ҷамъоварӣ саривақтию беталафи ҳосил пешбинӣ шудааст, иҷро мегардад. дар ҷамъати деҳоти деҳмой зиёда 2000 заминҳои корам ҳаст, аз ҷумла 800 гектар заминҳои шолӣ мавҷуд мебошад. ҷамъоварии шолӣ нағз рафта истодааст. 1 гектар замин 9 тонна шолӣ гирифтосиям. заминҳои хоҷагиҳои кишоварзии ҷамоати деҳоти деҳмой ки барои шолипарварӣ истифода мешавад, асосан дар соҳили чапи дарёи Сир ҷойгир мебошад. дар ин минтақа асосан биринҷи маҳаллии нави кинҷа кишту парвариш меёбад ва аз ҷиҳати ғизонокӣ ширадор буданаш маъруф аст. бино ба хусусиятҳои биологӣ, шолӣ барои то 2 сол захира ва нигоҳдорӣ кардан мумкин аст. аз ин рӯ хоҷагиҳо раванди ҷамъоварии ҳосилро тезонида, дар фаровонии маҳсулоти ғизоии кишоварзӣ таъмини аҳолӣ саҳми шоиста мегузоранд. бо фаро расидани мавсими зимистон масъалаи омодагии шабакаҳои барқии шаҳри Панҷакент зери назорат ва таваҷҷӯҳи доимии масъулин қарор дорад. мутахассисони соҳаи энергетика ҷараёни корҳои таъмиру навсозии зериистгоҳҳо ва хатҳои интиқоли барқро мавриди санҷиш ва назорати ҳамаҷониба қарор дода, барои таъмини устувории шабакаҳо дар мавсими сармо тадбирҳои зарурӣ меандешанд. гузориш дар ин хусус.
омодагӣ ба мавсими зимистон яке аз масъалаҳои муҳимтарин дар фаъолияти хадамоти энергетикӣ ба шумор меравад, зеро таъмини мунтазами барқ на танҳо ба зиндагии рӯзмарраи мардум, балки ба фаъолияти муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ ва корхонаҳои истеҳсолӣ вобастагӣ зич дорад. Бо ин мақсад мутахассисони шуъбаи агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Зарафшон ҳолати зеристгоҳҳо ва хатҳои интиқоли барқро мавриди санҷиш қарор доданд. Дар натиҷа маълум гардид, ки қисми зиёди таҷҳизоти барқӣ аз ҷумла зеристгоҳи барқии рӯдакӣ пурра ба фасли сармо омода аст. Дар иншооти мазкур корҳои таъмиру таҷдид, санҷиши устувории дастгоҳҳо, навсозии симҳои интиқол ва таҷҳизоти муҳофизатӣ ба анҷом расидааст. Ин тадбирҳо барои таъмини устувори шабакаҳо дар рӯзҳои сармо мусоидат мекунад. Дар ҷараёни омодагӣ иваз намудани таҷҳизоти фарсуда, мустаҳкамсозии нуқтаҳои пайваст ва поксозии хатҳои барқ аз шохҳои дарахтон ба таври васеъ баро монда шудааст. Бо вуҷуди ин санҷишҳо нишон доданд, ки дар баъзе минтақаҳо ҳанӯз ҳам камбудиҳо вуҷуд доранд. Аз ҷумла дар деҳаи Чинори ҷамоати Чинор нуқтаи трансформаторӣ бе муҳофизати лозима фаъолият дорад. Гирдаш маҳкам карда нашуда, дар ён низ беқулф мондааст, ки ин ҳолат метавонад барои кӯдакон ва аҳолӣ хавфи ҷиддӣ ба бор орад. Ҳамчунин мушоҳида шуд, ки дар баъзе нуқтаҳо шохаҳои дарахтон ба симҳои барқ расидаанд. Агар ин ҳолат сари вақт ислоҳ нашавад, эҳтимоли рух додани садама ва қатъи интиқоли барқ зиёд мешавад. Бо дар назардошти чунин камбудиҳо, мутахассисони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Зарафшон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода, барои ислоҳи онҳо муҳлатҳои мушаххас муайян карданд. ҳамзамон ба масъулон дастур дода шуд, ки то оғози мавсими сармо корҳои иловагии таъмиру поксозиро пурра анҷом диҳанд. шуъбаи агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Зарафшон ҷиҳати омода будани ташкилоту муассиса, корхонаву идора, кӯчаву маҳаллаҳои шаҳри Панҷакент, хусусан дар шабакаи тақсимоти барқи шаҳри Панҷакент санҷиши нақшавӣ баро монда шуд. дар вақти гузарондани санҷишҳо муайян карда шуд, ки дар баробари тадбирҳои андешидашуда дар ин самт баъзе камбудиҳо низ ҷой доранд. бо мақсади бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта нисбати шахсони масъул протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, барои бартараф намудани онҳо муҳлатҳо дода шуд. дар баробари корҳои назоратӣ, кормандони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Зарафшон миёни аҳолӣ ва кормандони муассисаҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ низ анҷом доданд. дар ҷараёни он ба аҳолӣ зарурати истифодаи оқилона ва сарфакоронаи қувваи барқ фаҳмонида шуда, инчунин тағйиру иловаҳо ба қонунҳои амалкунанда дар соҳаи энергетика ба онҳо шарҳ дода шуд. мутахассисон итминон доранд, ки бо анҷоми пурраи корҳои таъмиру таҷдид ва бартарафсозии камбудиҳо, шабакаҳои барқи шаҳри Панҷакент бо омодагии комил ба зимистон ворид мешаванд. бо ҳадафи рушди истеҳсолоти ватанӣ ва дастгирии занону духтарони хонашин дар деҳаи Сангистони ноҳияи Айнӣ коргоҳи нави пойафзолдӯзӣ ба фаъолият оғоз намуд. ин иқдоми созанда на танҳо имкони таъсиси ҷойҳои нави кориро фароҳам меорад, балки ба эҳёи ҳунарҳои миллӣ ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии сокинони маҳаллӣ мусоидат мекунад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронемон. бо мақсади рушди истеҳсолоти ватанӣ ва дастгирии занону духтарони хонашин дар деҳаи Сангистони ноҳияи Айнӣ як коргоҳи хурди пойафзолдӯзӣ ба истифода дода шуд. иншооти нав моҳи сентябри соли ҷорӣ бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. коргоҳ дорои 6 дастгоҳи муосири дӯзандагӣ мебошад. айни замон дар ин коргоҳ 12 нафар занону духтарони маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ таъминанд. дар корхона пойафзолҳои чармин ва матоъ барои кӯдакон, ҷавонон, занону мардон духта мешаванд. хосияти муҳими маҳсулоти ин коргоҳ дар он аст, ки он пурра аз ашёи хоми ватанӣ омода мегарданд. ин омил ба коҳиши арзиши аслии маҳсулот ва болоравии рақобатпазири он дар бозорҳои дохилӣ мусоидат мекунад. масъулини коргоҳ изҳор медоранд, ки айни замони истеҳсолот дар ҳаҷми маҳаллӣ роҳандозӣ шудааст ва дар марҳилаи оянда ният доранд, ки ҳаҷми онро зиёд намуда маҳсулоти худро ба минтақаҳои дигар низ содир намоянд. ин ташаббус дар баробари таъмини занони хонанишин бо ҷои кор, ҳамчунин барои эҳёи ҳунари дӯзандагӣ ва рушди соҳаи саноати сабук дар ноҳия нақши муассир мебозад. заноне, ки дар ин ҷо ба фаъолият оғоз намуданд, аз имкониятҳои фароҳамшуда изҳори қаноатмандӣ доранд. ба истифода додани чунин иншоотҳо аз таваҷҷӯҳи доимии давлат ва ҳукумат ба рушди истеҳсолоти ватанӣ ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум шаҳодат медиҳад. асомиддин ғиёсзода,
аз ноҳияи айнӣ барои барномаи ахбор. имрӯза дар тамоми ҷамоату деҳоти ноҳияи Дарвоз аз ҷониби сокинони маҳаллӣ корҳои ободониву созандагӣ ба пешвози ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо рӯҳу илҳоми баланд идома доранд. дар ҳамин замина дар деҳаи Кеврон корҳои созандагӣ вусъат ёфта, сокинон ҳадаф доранд роҳи байни деҳаро дар масофаи 3.5 километр мунфарш намоянд. гузориши хабарнигорони мо. дар ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаю бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ рӯз аз рӯз вусъат меёбанд. Сокинони ин рӯсто бо дилу нияти нек ва ҷонибдорӣ аз сиёсати хиратмандонаи пешвои файзпарвари миллат ҳамарӯза даст ба корҳои ободониву бунёдкорӣ зада, дар ободу назаррабон намудани деҳа, маҳал ва ноҳия саҳми бориз мегузоранд. чунин як амали накӯб бо ташаббус ва иқдоми сокинону ҷавонмардони деҳаи Кеврони ҷамоати деҳоти Вишқар ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии миллӣ роҳи байни деҳаро дар масофаи зиёда аз 3.5 километр тахту ҳамвор намуда дар рӯзҳои наздик мунфарш менамоянд. бо дастгирӣ махсусан ҳамин ҷавонҳои ҳамин деҳаи Кеврон зиёда аз 33 хубурҳои обгузар ки аз шафати роҳ мегузаштанд пурра аз нав карда шуд ва айни ҳол ҷуборҳое ки аз шафати роҳ суроғ заранд ба дарозии 3.5 километр пурра аз нав карда шудастанд. ҳамчунин лӯлаҳои обгузарӣ ки аз байни роҳ ба қисмати поёнии ин рӯсто об ҷорӣ мегардад ба пуррагӣ иваз намуда, қубурҳои шафати роҳро ҳам аз ду тараф аз навсозӣ намуданд. истгоҳҳо ва деворҳоро рангу бор намуда, шафати роҳро бо парчам оро доданд ки зебогии ин рӯсторо дучанд месозад. ин деҳа калонтарин деҳа дар Қаламраг ноҳия буда ба ду қисмат ҷудо гардидааст. таври худи сокинон иброз намуданд то ҷашни пурифтихори миллӣ, истиқлоли давлатӣ, ҷавонон ва бошандагони ин деҳа тасмим гирифтанд ки як майдончаи зебои замонавӣ муҷаҳҳаз бо тамоми шароит сохта ба истифода деҳанд. сокинон ва мардони баруманди ин рӯсто ин ҳама ободкориро бо мақсади беҳтар намудани вазъи иҷтимоии сокинон арзёбӣ менамоянд. таъмину дастрасии сокинон ба роҳ ва хати оби нӯшокӣ аз ҷумлаи тадбирҳои ободгаронаи сокинон ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат мебошад. чунин иқдомҳои бунёдкорӣ тибқи нақшаи таҳризигардаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дарвоз имрӯзҳо дар тамоми деҳаҳо идома дошта, сокинони ин диёр мақсад доранд ки ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатиро бо амалҳои бунёдкорию созандагиҳо ва дастовардҳои арзанда истиқбол намоянд. хушназари зиён, ноҳияи Дарвоз, ахбор. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкорони мо шуморо бо хабарҳо аз хориҷи кишвар ошно месозанд. таваҷҷӯҳ намоед. дар шоҳроҳи минтақаи Онтариои штати Калифорния, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, мошини боркаше ба чанд мошини дигар бархӯрда, 3 нафар ба ҳалокат расида, 3 каси дигар маҷрӯҳ гаштанд. ба гуфтаи коршиносон, дар натиҷаи садама 8 мошин аз ҷумла 4 мошини тиҷоратӣ осеб диданд. вазорати амнияти штати Калифорния фоҷиаи мазкурро даҳшатангез номид. тибқи иттилоъ, ронанда ҳангоми ҳаракат дар роҳ дар ҳолати мастӣ қарор дошт, ки дар натиҷа идораи мошинро аз даст дода, ба садама дучор гаштааст. дар пойтахти Уганда шаҳри Кампала дар натиҷаи садамаи автобус дар яке аз шоҳроҳҳои пайвасткунандаи пойтахт 63 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар ҷароҳат бардоштанд. гуфта мешавад, ки ду автобуси байни шаҳрӣ ҳангоми ҳаракат ба ҳамдигар бархӯрда, боз ду мошини боркаши дигар нави SUV ба ҳамдигар бархӯрданд. дар Уганда ва дигар шаҳрҳои Африқои Шарқӣ садамаҳои нақлиётӣ зуд рух медиҳанд, ки сабаби онҳо аксар вақт ронандагии беэҳтиётӣ, шароити бади роҳ ва риояи нодурусти қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошанд. гузориши полис, ки аввали соли равон нашр шуд, гуфт, ки дар соли 2024 дар саросари кишвар беш аз 5000 нафар дар садамаҳои нақлиётӣ ҷон бохтанд. хушксорӣ дар соҳили Чили якчанд деҳқононро водор кард, ки роҳҳои нави даромадро ҷустуҷӯ кунанд. дар шароити норасоии об онҳо чорво ва мева парвариш мекунанд ва хеле муваффақанд. айни ҳол тақрибан 300 дарахт дар он ҷо парвариш карда шуданд, ки қаблан замини бесамар буд. чорводорон пораи гӯсфандро на танҳо ҳамчун нуриҳо истифода мебаранд, балки онро тавассути биореакторҳо низ коркард мекунанд, ки дар натиҷа биогаз ҳосил мешавад. ҳамзамон онҳо биогазро дар ошхона истифода мекунанд. онҳо ҳамчунин нерӯи барқи худро истеҳсол мекунанд ва аз ин рӯ бехараҷоти коммуналӣ кор мекунанд. бо ихтироъкории худ онҳо таваҷҷӯҳи коршиносони ҷаҳонро ба худ ҷалб карданд.
дар соли 2025 нишондиҳандаи сифати ҳаво дар ҳиндустон ба 350 расид ки ҳамчун сатҳи ифлшавӣ аз ҳад зиёд tasnif карда мешавад. Ин аз меъёрҳои тавсияшудаи Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ 3,5 маротиба зиёдтар аст. ғайр аз деҳлӣ боз 10 шаҳри олудатарини ҷаҳон ва ҳамчунин якчанд шаҳри покистон дар рӯйхат шомил мебошанд. ин шаҳрҳо аз ифлшавии шадиди ҳаво, аз партовҳои саноатӣ, трафики автомобилӣ, сӯхтани ангишт ва истифодаи азими пиротехникӣ азият мекашанд. бо вуҷуди маҳдудиятҳои суди олии ҳиндустон, бисёре аз сокинон истифодаи пиротехникаро идома дода, қоидаҳоро нодида мегиранд. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъотии ахбор. хайр, саломат бошед.